то охири мард тахфиф арзон шудаги то 800-900 сомонӣ пагони метрш. дар пештар мо амира 1000 сомонӣ мефтем, ҳозир 800-900 сомонӣ пагони метрш. двухспални крават ба хотири иди Саиди Фитр қариб аз 200 то 500 сомонӣ ҳар як нарх мебел. хоб арзон шудаги шифонер стол чӯби тоза бо 4 та стул, двухспални крават оҳанӣ, яхдонҳо хоб аз хориҷи кишвар овардаги, аз дохили ҷумҳур гирифтаги, кухни гарнитур нав, хоб материалашон материали Қазоқистон, Россия, Туркия. 400 сомон, 350 сомон, 300 сомон, додгача барои дарстайёкунӣ 150 сомон, дар 100 сомон ҳам мешавад, фарқ надорад. ин ҳама тахфифҳои идонае. хоб ба хотири иди Саиди Фитр мо ҳам харид мекунем, ҳам фурӯш. 6 дара шифонер, 3 дара, дари байнаш оинадор, матраси медицинский, марҳамат. мана двухъярусный кроват 1000 сомонӣ оҳанӣ, хоб заводской. двухспальный кроват, айспальный гарнитур заводской, истеҳсоли Чин, Хитой. Шифонери 3 дара, байнаш оинадор, ҳам ҷои либос, ҳам полка дорад байнаш. двухдверный шифонер барои донишҷӯё, барои иҷоранишинӣ, барои офис. аксия бо дӯстони азиз, барои моҳи шарифи рамазон ҳамаша 500 сумӣ арзон кардем. кӯна бозор не полна мебло, холодильнико, диван, кресла, ҳама чи ҳастед дӯстони азиз. мо ҳамаша ҳозир сиёмка кардем, якта гал задем дӯстони азиз. ҳамаш арзон. ҳозир мебинед дӯстони азиз, мо видеоно сар кардем. ҳамон вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. мо сар кардем, рафтем. ба канали нарх теҷоб нашуда ҳар рӯз нархи бозор катӣ шинос шав. нарх теҷӣ. ассалому алайкум муштариёни муҳтарам, шаҳрвандои муҳтарам, касе ки дар дохил ва хориҷи ҷумҳур ҳастанд. субҳи ҳамат ба хайру шодӣ бод. дар арафаи моҳи шарифи рамазон хостем ки арзу миннатдорӣ баён кунем ба акай баром ки боз қадам ранҷамодан ба мағозаҳои мо, ба ширкати мо қадам ранҷамодан. имрӯз хоб тахфифҳои ба ҳамаи саҳми шумо мерасонем. тахфифҳои идона дорем. ҳамаи мебелҳои истифода бурдашуда дар бозори Паншер ба хотири иди Саиди Фитр қариб аз 200 то 500 сомонӣ ҳар як нархи мебел хоб арзон шудаги. марҳамат. хоб хоҳишмандон агар бошад 1000 сомон двухспальни кроват дар ҳолати хуб қарор дорад. матрасаш матраси бениҳоят хуб. хоб марҳамат, таги матрасро бинем, ДСП бениҳоят бақувват. марҳамат. хоб нархаш конкретно ҳамаи муштариҳо бисёр ва мепурсанд. 1000 сомонӣ нархи двухспальни кроват. марҳамат. хоб холодильники индезӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. мана дохили холодильник, марҳамат, дар ҳолати хуб қарор дорад. аз 1 моҳ то 3 моҳ кафолат. хоб 2000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат. хоб двухспальни кроват пештар мо амира 2500 мегуфтем, имрӯз 2000 сомонӣ матраси нав, хоб матраси медицинский дар ҳолати хуб қарор дорад. 2000 сомонӣ бо муомила доранд. бисёри муштариҳо дастафка мепурсанд ё ки установка мепурсанд, ора шаҳрнома мекунем, муомила мекунем. салому алайкум. хоб шифонер 2500 пештар гуфта будем, ҳозир 2000 сомон. 2000 сомон дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳам ҷои либос, ҳам полка. хоб чиста заводской 2000 сомонӣ. бо дигар такрорам шавад, дар шаҳри Душанбе дастафка ройгон, фақат дастафка. хоб установка ё баровардан ба ошиёнои баланд ин шаҳрнома мешавад. стол чӯби тоза бо 4 та стулаш 1200 сомонӣ. 1200 сомонӣ. марҳамат. креслоҳо дар умум мегем аз 350 сомон сар мешаванд то 500 сомон. ҳамин креслое ки мебинем 350 сомон. мана креслоҳо 500 сомон. бо ҳасте креслои офисни ҳамуҷад. хоб 500 сомон. ҳана креслои коричневӣ 350 сомон. не креслои хокистаранг ино 500 сомонӣ. журнални столик 250 сомон. мана ин кресло 500 сомон. ҳамаш бо савдо мешаванд, муомила доранд. ҳамаш. хоб двухспальный кроват оҳанӣ, железный двухспальный кроват хоб дар ҳолати хуб қарор дорад. 1500 сомонӣ. дастафка ройгон. хоб яхдонҳо хоб аз хориҷи кишвар овардаги, аз дохили ҷумҳур гирифтагӣ, ҳам вай таъмир мекунем. агар ягон кас ба даркор бошад, ҳам харид мешавад, ҳам фурӯш мешавад. аз 800 сомон сар шудааст. 800 сомон то 3500 дар маҷмӯъ мегем, дар умум мегем аз 800 сомон то
то 3500 халадини дорем. Мана халадини ки ин дезид 2000 дар ҳолати хуб қарор дорад, аз 1 моҳ то 3 моҳ кафолат доранд. боз халадини ки ин дезид Samsung, хоб ин вай яхдоне ки барои об, барои мағозаҳо аст, барои тиҷорат аст, 2500 сомонӣ. 2500 сомонӣ. Мана ин халадинко дар умум аз 1500 сар мешавад. ба кадом мешавад ки ҳам муштарӣ хоҳиш дошта бошад, мақсамат сураташа равон мекунем, мо нархша аним мекунем. аз 1500 сомонӣ то 3500 сомонӣ. ҳозир вай мавсими гармӣ сар мешавад. муштариҳо агар хоҳишон бошад, марҳамат, яхдонҳо дар ҳолати хуб қарор доранд. муштариҳои муҳтарам, марҳамат, вай яхдонҳои бо камтар ва арзонтар, шаклашон вайшон объёмшон камтар, майдатар, 1200 сомон, 1500 сомон, якташ индези калонаи вай 7500 сомон, ё дигар дар маҷмӯъ ҳамаш 1200 то 1500 сомон. хоб мана инҷа камо дорем барои либосои кӯдакона мондан, барои дар хона ягон ҷавозиёт мондан, марҳамат, 400 сомон, 350 сомон, 300 сомон. хоб ин досткача барои дарстайёкунӣ 150 сомон, дар 100 сомон ҳам мешавад, фарқ надорад. ин ҳама тахфифҳои идонае. хоб ба хотири иди Саиди Фитр ҳамин шифонерое ки мо 2500 мефурӯхтем, имрӯз хоб дар 2000, дар 1900 сомон, 1800 сомон нархҳошон як бора паст фаровардем барои муштариҳо тӯҳфаи идона шавад. марҳамат, хоб 6 дара шифонер 2500 сомонӣ. 6 дара шифонер глянси тоза, чиста заводской 2500 сомонӣ. мана шифонера пештар мисол 2500 сомонӣ то 1800 то 1700 сомон ҳамин шифонер фурӯхтанаш мумкин аст. пештар ҳамин шифонерро мо 2500 мефурӯхтем, имрӯз дар фурӯш 2000 сомонӣ то 1900 сомониро муомила кардан мумкин аст. марҳамат, ягон вай нест. дар як вақт ба сами шумо мерасонем ки бо хариду фурӯш мекунем. агар ягон кас ки ҳамин спални гарнитур, кухни гарнитур, шифонер, ҳамин чизе ки мисол дар ҳолати хуб қарор дорад ё ҳолати хуб қарор надорад, метавонад ки пешниҳод кунад. мо ҳам харид мекунем, ҳам фурӯш. метавонем ки дар ин ҷай бо ивазам кунем. гуфти рӯзҳо обмени товарам мешавад. марҳамат, табуреткҳое ҳастанд 30 сомон, 25 сомон, 50 сомон, вобаста ба калону майда ҳаҷмаш, калону майда буданаш. марҳамат, муштариҳои муҳтарам, шаҳри Душанбе, Дастафкаш, Ройгон, ноҳиё ҳамун таксиҳо қатъи шаҳрнома мекунед, омада мебаранд, барои нархаш муомила мекунем. ягон вақт дастрасӣ мо то дар вай барои районҳо, барои ноҳиё, вилоятҳо, Суғду, Хатлону, ноҳиёи Рашт равон кардан то ҳамун ҷои вай пассажир мекашанд, мусофиркашиҳошона то терминалошона бурдан Ройгон ай. ба ҳамунҷа мебарем, баъд вай муомила мекунанд, метавонанд ки баранд. ягон ҷои вайш нест, ягон проблема нест. муштариҳои муҳтарам, шифонер 3 дара, дари байнаш оинадор, купейни мегӯянд, яъне ки дар болои ролик мераваду меояд, 1200 сомонӣ. хоб двухспальни кроват, матраси медицинский, марҳамат, мана матраси медицинский. хоб диван, каркаси туркӣ, матрасаш матраси медицинский тоҷикӣ, нархаш ҷои мешидагиш 1000 сомонӣ. 1000 сомонӣ. пештар мо ҳамира 1500, 1400 мешавад, имрӯз тахфифи идона 1000 сомонӣ. хоб двухъярусни кроват 1000 сомонӣ. мана марҳамат, двухъярусни кроват 1000 сомонӣ, оҳанӣ, хоб заводской. хоб шифонери 3 дара, байнаш оинадор, ҳам ҷои либос, ҳам полка дорад байнаш. хоб 1500 сомонӣ то 1200 сомонирам мешавад. марҳамат, касе ки то рӯзи то ҳамаи охири моҳи март, марҳамат, то 1200 сомонӣ мешавад. кадом одаме ки успех кунад, марҳамат, фоида ба фоидаи муштарӣ. хоб пештар ҳамун навороро ҳам тамошо кунед, нархҳошонро бинед ки кадомаш хел аст, як бора ҳамихел вай кардагием. двухспальни кроват, айспальни гарнитур, заводской, истеҳсоли Чин, Хитой, хоб 2000 сомонӣ. 2000 сомонӣ. пештар мо мера 2500. хоб гарнитурҳо ҳастанд, гарнитурҳош ҳастанд 4000, 4500 сомонӣ ҳастанд, 5000 вобаста ба матрасаш ва состояниш. мана имрӯз амира 2000 сомонӣ кардем. бо ягон муомила дорад, ягон ҷои вайш нест. хоб марҳамат, шифонер, двухдверни шифонер барои донишҷӯё, барои иҷоранишинҳо, барои офис, тагаш кашак дорад, як тарафаш полка, як тарафаш ҷои либос. хоб 600 сомонӣ, 500 сомонӣ. исмода вай туғри мебиёд, фарқ надорад акаҷон.
мана бо ки акай баромҷон 1000 сомонӣ як ябора нархош 1000 сомонӣ се дарош купе ба лаҳҷаи дигар ролик меган 1000 сомонӣ агар хоҳӣ шумоша двухдверни шифонер инашам 1000 сомонӣ мана як тарафша дар ва оинаша дарша мечаспонем овардагем дарша мечаспонем 1000 сомонӣ купе арзон мешавад бо муштариёи муҳтарам марҳамат бори дигар ба сами шумо мерасонем наворҳоро хушрӯ бинен ба диққат бошен бисёри муштариҳо саволҳо вай мекунанд ба ҳамин ҷа саволҳои шуморо аз наваре мо ҳамаша хондагӣ ҷавобҳои шуморо метиҳем кухни гарнитур нав материалашон материали қазоқистон Россия Туркия хоб ҳастай дорем дар пешниҳод мекунем шуморо 1 метр 80 сантиметр 2 метр 40 сантиметр ва 3 метра хоб пагони метршон 1000 сомонӣ буд имрӯз хоб 900 сомонӣ пагони метршона кардем хоб яъне ки пештар 3000 сомон мешид имрӯз 2700 доставкаш дар шаҳри Душанбе Ройгон хоб ба ғайраи барои муштариҳо бо ба сами мо мерасонем ки мо метавонем ки ғайристандартӣ фармоишҳо қабул кунем метавонем омада хонаҳоро чен мекунем Г-образни меган одамо П-образни меган фармоишмон аз 1600 сомон 1500 сомон то 2500 материалҳо дорем хоб имрӯз биромадагие ки бисёри муштариҳо хоб дуқабата яъне дуошиёна хоб вай фармоиш мекунанд се ошиёна фармоиш мекунанд хоб хайтек фармоиш мекунанд нижни части мисол тумбо дигар ранг меяд болош дигар ранг меяд ва сеюм ошиёнаш мара бинед сеюм ошиёнаш дигар ранго меяд метавонанд ки фармоиш биданд доставка 1600 сомон то 2500 дар шаҳри Душанбе доставка установка дорад ноҳиёра то терминалҳои мусофирбаршона метавонем ҳамин кухни гарнитурро дар ҳамин ҳолати тайёр ё ки дар ҳолати упаковка мошиношонда равон кунем баъд муштариҳо метавонанд ки аз ҳамин ҷои истиқоматшон ҳамин чизҳоро қабул кунанд хоб фармоиш телефонҳо доим ҳастанд кор мекунанд хоб кафолат доранд кори худро мо кафолат метиҳем марҳамат кадом материалҳое набошад МДФ мефорад Қазоқистон Россия чӣ хеле набошад марҳамат мо доим фармоиш қабул мекунем марҳамат мизоҷони муҳтарам хоб кухни гарнитуро хоб истеҳсолҳои нав хоб мехоҳед материалҳош Қазоқистон Россия туркӣ фармоиш қабул мекунем фармоишҳомон аз 1600 сомон то 2500 сомон ҳамаи материалҳо кафолат доранд дар зуд дастрас мешаванд хоб доставка установка дар шаҳри Душанбе Ройгонай ноҳиё тобеи марказ вилоятҳо ҳамаш муомила мешаванд заказҳо дар районҳо ҳам вай қабул карда мешавад 1600 сомон то 2500 сомония дар шаҳри Душанбе доставка установкаш Ройгонай дар ноҳиё бошад муомила мекунем раҳпулиша инвайша мекунем хоб дорем дар фурӯш барои фурӯш дорем хоб аз 1 метр 80 сантиметр 240 ва 3 метра ва ёра гуфтем имрӯз то охири март тахфиф арзон шудагиай то 800-900 сомонӣ пагони метрш дар пештар мо амира 1000 сомонӣ мефтем ҳозир 800-900 сомонӣ пагони метрш марҳамат дар шаҳри Душанбе амоиш ки нархи бозориам доставка фақат бурда расониданаш Ройгонай баровардан часпониданаш муомила мекунем дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат